салому дуруду паёми пур аз меҳру муҳаббат нисори ҳар яке шумо бошад, бинандаҳои азизу арҷманд ва мухлисони ҳамешагии барномаҳои Симои Мустақили Якум. Бале, пай бурдед ки барномаи маҳорат аст. Дар барномаи маҳорат чун ҳамешагӣ мо меҳмоне дорем. Албатта ҳофизи хушовоз, дӯстдоштанӣ, дар ҳақиқат ҳам ҳамеша сабз, хандонрӯй, чеҳракушод ва дили софу бекина дорад. Мепурсед ки чаро? Ӯ ҳамеша механдад. албатта меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд дорандаи медали хизмати шоиста Абдуллоҷон Холматов. Салом Нигорахон, салом ба ҳамаи мухлисон, кулли тамошобинони Симои Якум. Саломат бошед. Хуш омадед, имрӯз таклифи моро пазируфтед ва мо аз ин хело сарфароз ҳастем. Саломат бошед, раҳмат. пеш аз оне ки бо иҷозаи шумо ба кор оғоз кунем, ман бояд ёдрас шавам ки сарпарастии кулли барномаи маҳорат ин ширкати Сафа мебошад. Ширкати Сафа маҳсулотҳояшро барои хуштаму болаззат кардани таому хӯрданиҳои шумо пешкаш мекунад. Шумо метавонед аз маҳсулотҳои ширкати Сафа истифода бурда таомҳои худро ҳамеша лазизу хӯрданбоб созед. ва ҳамзамон ҳамкори барномаи маҳорат бошад ширкати Идеал Электролюкс мебошад. Шумо мебинед ки чунин таҷҳизотҳои замонавиро ки бо як сифати олӣ пешкаши шумо медорад, шумо ҳатман харидорӣ кунед ва таомҳои худро бо истифода аз ин дафтонҳо осон гардонед. хуб, набошад оғоз мекунем. имрӯз мо барои бинандаҳои азиз чӣ тайёр мекунем? Раҳмати калон Нигорахон, тасодуфан рӯзи ман варақаи саҳифаи интернетиро варақгузарон кардоз будам ки як таоми бисёр ҳам болаззатро ҳамаҷо дидаму номаш салянка будааст. Салянка буда ба ман бисёр ҳам маъқул шуд. Тайёр карда истеъмол кардем, якам болаззат. Вақте ки шумо маро таклиф кардед ба барнома, ман гуфтам ҳатман худо хоҳад ҳамроҳи Нигорахон ҳамин хӯроки необычный, яъне ки ғайриоддиро ҳамроҳ тайёр мекунем. албатта, чаро не. мо ҳамагон хуб медонем ки Абдуллоҷон Холматов дар ҳақиқат ҳам хӯрокҳои ғайриоддӣ истеъмол мекунад. Раҳмат. пас имрӯз барои шумо аз як намуди хӯроке ки Абдуллоҷон Холматов истеъмол кард маълумот медем. Раҳмат. Марҳамат. Набошад оғоз мекунем Нигорохон? Марҳамат. ман ба шумо кӯмак мерасонам. Раҳмат. аз чӣ оғоз мекунем? барои имрӯза таоми мо чиҳо лозим аст? барои таоми мо ним кило гӯшти лахм, баъд грудинки мурғ капчони бух карда шуда, грудинкаи мол бух карда шуда ва ҳасиби капчоне бух карда шуда. ин ҳам аз аввал мо барои оғоз гӯштро мегирем. гӯштро ба палахаҳо тақсим мекунем. ана 4 палах кардем. акнун мо инро ба дег меандозем. баъд як пиёз ва як сабзиро баъди гӯштро мондан ба дег ва ё ҳам мепартоем. хуб, набошад шурӯъ мекунем. чанд муддат гӯшти мо ба об мепазад? гӯшти мо ба ҳолати ҷӯшидан вақте ки мерасад, мо албатта пенка ҷудо мекунад ку каф ҷудо мекунад, кафро мегирем. баъд 1 соат хотя бы лоақал 1 соат бояд ҷӯшад. хуб, дар баробари гуфтани шумо ман пай бурдам ки мо бояд аз оби хунук истифода барем. чало? акнун муаллиф ҳаминро пешниҳод кардааст ки дар хӯроки худ ҳатман оби хунук равад. бояд фикри ман ба мӯътадил секин гӯшт бояд пазад. шояд ки сирри лаззати ана ҳамин таом дар оби хунук бошад.
شاید نباشه شروع میکنیم بیننده ها ما رو همراهی کنید. امروز یک خوردنی انیخترش یک طعام سالانکه از جانب عبدالله جان خولماتوف پیشکش شماست. مرحمت. ما دیگ رو میگیریم، دیگ رو به نزدیک خود میگیریم، دیگ رو میگیریم، این طبق رو اینجا میگیریم، گوشتمان رو به داخل دیگ وارد میکنیم، بعد پیاز رو میگیریم. نگار خان من به شما کمک نرسانم؟ شما حاضر به امروز برای من استراحت. اکنون باز از آب استفاده میبریم. خب آب. البته هنگامی دیگ رو به تفدو موندن یک قاشق استالوی نمک میاندازیم برای بولیونمو. با نمک شدن، با لذت شدن. نگار خان امروز برای من بسیار همروزی بهترین. من اشتراک دارم در برنامه شما. خیلی که ما گوشت رو علاقه به دیگ موندیم، دیگ رو به تفدو موندیم. نیم ساعت پیش از تیار شدن محلول ما باید زیره دانه اندازیم و لوروی لیست رو به داخل دیگ پرتویم برای مزه. برای فهمانتر شدن تماشابینان عزیز به چارنی گراشک میگیم. اکنون نگار خان ما باید محصولات های باقی مانده رو ریزه کنیم با اندازه خیلی که در اینجا فیرمای صفا من الفکی های زیلونه، الفکی های کبوت رو میگیریم. ما این رو به دو پلخی برابر تقسیم میکنیم. زیتون ها را این رو بعد حالی وقتش هست ما باید گوشت گوه و هم حسیب رو با چینی انا همون زیتون مایده کنیم. خب نمیشه شروع میکنیم. من به شما کمک میرسانم. خوب شده است. از کدامش آغاز کنیم؟ من برای شما عذاب نکشیدتون این مرغش رو میتیم. خودم نباشد گوه رو میگیریم. سراسی من شده. خب در برابر پوره کردن، در برابر ریزه کردنی گوشت البته با شما سوالی دارم. گوش بکنم. دانستن میخواهیم که عبدالله که شما از کی به همین جاده صنعت دل باختید؟ یعنی که کی آغاز کردید؟ من نگار خان از همین سینی ایام کودکی هم شوق و بسیار هم به من سرودخوانی معقول بود. استادا وقتی که طریق تلویزیون، طریق رادیو برای من میکردن، برابری وایام من سرود زمزمه میکردم. بسیار دوست میداشتم محفل آرای را. من هر یک معرکه های خیش و تبار با برآمده سرود میخواندم. از این خاطر شما زنده دل هستید. من در بالا گفتم که عبدالله خولماتوف دلی بیکینه دارد، زیرا از چهرهش عیان است او همیشه میخندد. بگذار انمی خنده ها شما را همیشه فراگیر باشد، ترک نسازه. رحمان نگار خان نگفته نمانیم که چینی ها میگویند که خنده هم دارو است. بله انسان را تبابت میکند. با خنده البته انسان همیشه میشکفد، همیشه مایده تر. بازم مایده کند. شما بسیار کلان ریزه کرده است نگار. اینه منه. خب ایلوه میکنیم. مایده تر ریزه میکنیم. عبدالله خولماتوف صاحبی چند فرزند است؟ خدا خواهد ما به 3 پسر و 1 دختر. 2 پسر را خانواده کردیم. 3 تا نویره دارم. الکای بگذار نامبردار باشن. چون شما رو همچون انامین شخصی بیکینه، شخصی زنده دل، شخصی همیشه بهار میشناسیم. الکای بیننده های عزیزی ما هم پای برده ایستادند. در زندگی چگونه باشد؟ در عائله چگونه باشد؟ من خانه ای موبه جدا کردنی وظیفه نیست. یعنی که من مردکو این کار برای من ممکن نیست. من همه خیلی فرزندم تعلیم دادگیم که اگر همسر از کار دیرتر آمدگی باشد
пойда наист бачам ҳатман рав ҳамаи шароит ҳаст хонада ягон хӯроки бегаҳӣ тайёр кун ҳамсарат акор мебинад ки уже аллакай бӯи хӯрок ба димоғаш мерасад чеҳраш хандон мешавад мегӯяд ки ана мардаки ман имрӯз ба ман ёрдам додааст меҳрубонӣ ҳамдигарфаҳмӣ таълими мо барои он ки модарамо ҳамехел таълим додагӣ будам ягон бор нагӯ ки ин вазифаи мане ё ин вазифаи вай ҳамехел нигор худ ҳамдигарфаҳмӣ низ аз ҳамин сарчашма мегирад хуб чашм нарасад раҳмат бигзор ки анамин гуна оилаи шумо ҳамеша тифоқ бошад ҳамеша меҳру муҳаббат дар хонаи шумо танин андоз яъне ҳамаям ҳамехел бошад нигораҷон хуб доир ба фаъолияти шумо каме суҳбат кунем аввалин таронае ки шумо сароида будед аввалин таронае дар куҷо буд тариқи умуман дар ҳаёт бале аввалин таронае ки шумо сароидед ва саропои шуморо ларза фаро гирифт дар куҷо буд кадом тарона буд ва кай вақте ки мо кӯдак будем ансамбли умед буд ансамбли умед буд барои бисёр ҷавоно хушписанд омадагӣ буданд якум суруд ҳамун худо рӯҳашонро шод кунад эҳсонҷона модари ман зинда бошад зинда бошад зинда бошад ҳамин суруд барои ҳамаи бачаҳою кӯдакҳои тифли ҳамон замон маъқулписанд омада буд ҳама мехонд ҳамин суруда сони баъд муддате гузашт устод анвар қосимов суруди армия баровардем суруди армияро замзама мекардем бисёр зебо месароед ин таронаро дар маъракаҳои мардум ки вақте ки ҳамроҳи шумо мешавем ин тарона ҳатман садо медиҳад ва бисёр дархост ҳам мешавад аз ҷониби анамон ташрифкунандагон бале аз ҷониби меҳмонҳо ва аз ҷониби шумо бошад ин бисёр олӣ сароида мешавад раҳмат устод суруди бисёрам зебо иҷро кардаанд устод саломат боша ҳамеша як таронаатон ҳаст бо ном нигора ман худ исми ман ки нигора аст ман бештар ҳамин таронаро меписандам чӣ мешуд ки аз ҳамин тарона барои бинандаҳои азизи мо замзама мекардед ин суруди ман не албатта агар мумкин бошад ансамбли гулшан иҷро карда буд нигоро ошуқи зорам бегӯ аз ман чӣ мехоҳӣ бегӯ аз ман чӣ мехоҳӣ хӯроки болаззатгӣ салямка раҳмат бинандаҳои азизу арҷманд ман бори дигар ёдрас мекунам ки меҳмони имрӯзаи барномаи маҳорат абдуллоҷон холматов бо таоми салямка хуш омадед абдуллоҷон холматов ба ишқ боварӣ дорад албатта оё ишқ ҳаст албатта ишқ ин меваи ҳамешабаҳор аст нигора хонум оле ки хеле ки мегӯянд агар шоир ҳофиз ошиқ нашавад шеърам хонда наметавону сурудам хонда наметавонад ишқ тасвир кардан мумкин ҳар хел муҳаббат ба табиат муҳаббат ба зебогӣ гул баҳор бону ҳамаи ин аз ишқ вобаста аст бештар дар кадом ҳолат илҳоми шумо ҷӯш мезанад мегӯянд ки ҳангоме ки ошиқ мешавам аз ин сабаб ман шуморо низ пурсон шудам илҳоми шумо кай меояд ва дар кадом вақт ҷӯш мезанад нигорахон чӣ хеле ки ман дар пеш гуфта гузаштам ина ҳозир ба хотирам расид устодои бузурги классику форси тоҷик агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро ба холи ҳиндуяш бахшам самарқанду бухороро ина бинед барои як холи зебои рухсор самарқанду бухоро гуфта ва ё навиштагиам баъд боз чӣ гӯям баҳорро ташбеҳ додагиам меёд ё ки зебогии дандонро шояд аз пирии
абу абдуллоҳ рӯдаки маро дисуду фурӯ рехт ҳарчи дандон буд набуд дандон лобар чароғи тобон буд сафеду симрада буду дуру марҷон буд ситораи саҳарӣ буду қатра борон буд. чӯ ин ҳозир ба хотири ман расид. ман ҳозир баъд аз хотима ёфтани барномаи шумо ҳатман дандон ба мерам духтури. ана барои ҳамон нигораҳо ман инро гуфтам. чун суҳбати мо доири ишқ рафт, ба хотирам зад як таронаи шумо ишқӣ, таронаи ишқи шумо ишқ оламро фасона мекунад. раҳмат. анамин таронаро чӣ мешуд ки замзама мекардед барои бинандаҳои азизи мо? раҳмат нигораҳо. бовар кунед таронаи беҳтарин аст, гӯш кардани, ҳаловат бурдани. вай суруд тариқи ютуб ҳам бисёр мухлис пайдо карда буд. ҳамна бошад шеъри шаҳриёр номи нависандаи шаҳриёр будам. як рӯз бегаҳӣ буд, дари манро кӯфтанду ман намедонам кӣ. ду китоб оварда додам. аз ҳамин китобҳо гуфтам суруд замзама кунед, истифода баред. баъд сон кушода варақ задам ҳамин шеър. ишқ оламро фасона мекунад, зиндагиро ҷовидона мекунад. ишқ оламро фасона мекунад, зиндагиро ҷовидона мекунад. عاشق از اعجاز عشقی گل صنم تا سریا آشیانه میکنم. عشق عالم را فسانه میکنم، زندگی را جاودانه میکنم. عاشق از اعجاز عشقی گل صنم تا سریا شادیانه میکنم. عشق عالم را فسانه میکنم، زندگی را جاودانه میکنم. عاشق از اعجاز عشقی گل صنم تا سریا شادیانه میکنم. عجب آوازی شیرین و فورم دارید. رحمت نگار جان. زنده باشید، آوازتون خسته نگردد. ما میدونیم که عبدالله جان خولمتوف با چند زبان سرود میسراید. با چند زبان شما سرود زمزمه کرده میتوانید؟ من با زبان تاجیکی، با زبان ازبکی، با زبان روسی، با زبان ارمنی. به یگان مشکلی؟ ارمنی مشکلی دارد. زبان تاجیکی، روسی، ازبکی آزادانه هم گپ زده میتونم، هم سرود خوانده میتونم، هم گفته‌هایم رو میفهمم. چی گفت زدیم؟ بله، ازبک زبانان، روس زبانان و تاجیک زبانان میتوانند از خدمت رسانی عبدالله جان خولمتوف در هر یک معرکه خود استفاده برند. ما تمنای آن را میکنیم که اگه عبدالله جان بگذار خانه مردم توی شود، خورسندی باشد، صدای کرنای باشد. نیت همیشگی ما همین است. نگار خان، ما بسیار هم به صحبت خود آواره شده فراموش کردیم که این دیگی ما کف کرده گذشته است. ما البته حتما باید که تازه کنیم. تازه کنیم، کف رو گیریم. نگار خان، من کف رو گرفتیم. انا اکنون با چخیلی که گفتیم تماشابینان، ما زیرگی و لوروی برگ‌های لوروفکا رو به درون دیگ میپرتاییم. مرحمت. ما 2 دانه 3 دانه لوروفلی برگ‌ها رو میپرتاییم به داخل دیگ. بعد چهار 5 دانه ایزای زیادتر زیر دانه، یعنی چرن گراشک پرچ میپرتاییم. خوب بیننده‌های عزیز و ارجمند، برنامه مهارت است از سیمای مستقلی یکم و من باری دیگر خاطررسان کردنی هستم که سرپرست کلی برنامه مهارت این شرکت صافا می باشد. شرکت صافا که همه محصولاتش را با صفت اعلی، نرخ‌های دسترس برای خوش‌طعم و بالذات کردن طعام‌های شما پیشنهاد می‌کند. حتما از محصولات این شرکت استفاده برید و طعام‌های خود را خوشخوار و بالذات گردانید. و همزمان همکاری برنامه باشد شرکت ایدئال الکترولوکس می باشد. تفتون‌های زمانوی را با نرخ‌های دسترس برای آسان کردن کار شما پیشنهاد می کند. از تجهیزات‌های زمانوی این شرکت خریداری کردن در زندگیتان استفاده برید.
акнун босам барномаро идома медем. ана акнун нигораҷон ҳасибчаро тоза мекунем. Аз пӯсташ тоза мекунем ва ба ҳамин тарз реза мекунем. Фикр мекунам ҳамин тариқ реза мекунем. баъд нигораҷон хуб, ман ба шумо кӯмак мерасонам. ҳасибро ҳамин тариқ реза мекунему. баъд ҳасибро ҳамроҳи гӯшти буғкардашудаи говӣ ба деги дигар мепартоему. яъне ки дар алоҳидагӣ мезирбонем. хуб, суоли дигари ман ба шумо чунин аст. соли сипари гардида барои шумо чӣ гуна сол буд ва бо чияш ба шумо хотирмон шуд? соли навро бо кадом нақшаҳо пешвоз гирифтед? раҳмат. мо ҳам дониста мехоҳем. раҳмат нигорахон, соли 2024 барои ман бисёр соли хотирмон буд, чунки дар ин соли гузашта маро бо нишонаи хизмати шоистаи сарфароз гардонданд. барои ман ин як рӯзиш бигӯем шок буд ва ҳам ба ҳаяҷон афтодам. бисёр ҳам боз барои ман илҳоми нав бахшид. ман шишта ҳозир дар сари қариб 10 суруд кор кардем. раҳмат. аҳсан. табрики мо барои шумо, барои чунин ба медал сазовор гардидан. ин ифтихори мо аст. пешравии шумо пешравии мо ҳам ҳаст. зеро мо таманнои онро мекунем ки чунин нафароне ҳастанд ки номбардори Тоҷикистон мешаванд ва анами гуна меҳнатҳоро ба инобат гирифта қадр мекунанд ва бо чунин нишонҳои сарисинагӣ албатта ки қадрдонӣ мекунанд. аҳсану офарин ва як қарсаки мо барои шумо. ташаккури зиёд. хуб, нақшаи шумо дар соли нави омада? нақшаи ман нигорҷон ки ба назарам як консерти фаъолияти меҳнатии ман бевосита ҷодаи санъатба ҳозир қариб не 25 сол шуд. барои ҳамун 25 солагӣ хай албатта бо дастгирии роҳбарон албатта инро нақшагузорӣ мекунем. баъд барои мухлисони азизи худ суратҳои нав, эҷоди нав пешкаш мегардонем. ба шумо бурдборӣ таманно мекунем. раҳмат. бигзор ки ана ҳамин нақшаи шумо илоҳо амалӣ шаванда бошад, илоҳо амалӣ гардад, бо як сари баланд, бо як рӯҳияи болида пешкаши мухлисон баромада аз ҳунари хеш дарак дода бошед. раҳмат нигораҷон. ташаккур. раҳмат. ана акнун нигораҷон чӣ хеле ки мана дидед ҳасибчаро реза карда шудем. қариб мо ҳасибро реза карда мешаем. баъд чӣ хеле ки гуфтем ба дохили деги дигар меандозиму камтарак мезирбонем бе равғани иловагӣ. агар ба ногоҳ ҳасиби мо равған диҳаду равғаномо кифоя бошад, албатта бе иловагии равған мо давом медиҳем. хуб, бинандаҳои азизу арҷманд, барномаи мо идома дорад. барномаи маҳоратро аз Симои Мустақили Якум тамошо карда истодед ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо Абдуллоҷон Холматов. раҳмат. хуб, инҷо менигарам ки шӯрбочи мо ҳам омода шуда истодааст ва акнун давом метем. мо акнун нигорахон аввал ҳасибро ба дохили дег меандозем. камтарак равғанои ҳасиб об мешавад. баъд сони гӯшти буғкардашударо меандозем. инро ҳардуашонро ҳамроҳ камтарак мезирбонем. баъд аз ин зирбондан баъд инро аз дег мебардорему. баъд пиёзро ҳамин хеле реза мекунем ки бодирингро ҳам ба чени пиёз реза мекунем. реза кардан баъд сони ба дохили дегча ба ҷои панир меандозем. марҳабат, шурӯъ мекунем.
فسانه میکنم زندگی را جاویدانه میکنم عاشقت اجازه عشقی گلستانم تا سوره شادیانه میکنم بوده هر زمان محفل شعر و ترانه میکنه بعد چند شاخه ای پیوندی اون میوه دادن نشانه میکنه عشق غم را بوده هر زمان محفل شعر و ترانه میکنه بعد چند شاخه ای پیوندی اون میوه دادن نشانه میکنه عشق عالم را فسانه میکنم زندگی را جاویدانه میکنم عاشقت اجازه عشقی گلستانم تا سوره شادیانه میکنم عشق عالم را فسانه میکنم زندگی را جاویدانه میکنم عاشقت اجازه عشقی گلستانم تا سوره شادیانه میکنم акай Абдулло, дар ҳақиқат ҳам мунтазири ана ҳамин таом будам. ҳарчанд ки ҳоло таоми мо омода нашуд, аз бӯяш ҳис кардам ки хело хуштаъм аст, хело болаззат аст. акнун бо иҷозаи шумо мечашем? раҳмат, марҳамат. хуб, бинандаҳои азиз, фурсати пур аз ҳассосӣ ва ин лаҳза ман мечашам, ба шумо муайян мекунам ки акаи Абдулло чӣ гуна дастони мӯъҷизаофар дорад. бисмилла. ин қадар хуштаам. дар ҳақиқат ҳам ба қавлет бай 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 гуфтан рӯи забон меояд. бинандаҳои азиз, дар ҳақиқат ҳам таоми имрӯзаи мо таъми нотакрор дорад. ба шумо тавсия медиҳам ки ҳатман барои аҳли пайвандонатон ана ҳамин гуна таомро бо рецепти акай Абдулло омода карда бошед. ва тавсияи дигари ман як навгонӣ барои тарабхонаву ошхонаҳо ин аст ки акай Абдуллоро ҳатман ба кор гиред, зеро ки бо пухтупазӣ метавонам мизоҷони шуморо бисёр гардонад. Чӣ гуфтед? раҳмат. санъаткорӣ бо пухтупазаш як тараф меистад, барои пухтупазӣ дигар тараф. раҳмат. раҳмат нигорахон, ман барои ҳамаи тамошобинон бахти волида, чеҳраи хандон, сеҳату саломатӣ, умри дароз, илоҳим ҳамеша тоҷикистони азизи мо тинҷ бошад, чеҳраи кӯдакони мо хандон бошад, дунё тинҷ бошад, илоҳим ҳамин ҷангҳои ҷоние ки ҳозир шудааст, илоҳим ҳамаш тинҷӣ шавад, фақат тӯй шавад, хурсандӣ шавад. тоҷикистони азизамонро ҳамроҳи пешвои муаззами миллат пеш барем. бале, мо низ таманно мекунем ки илоҳо чун ҳамешагӣ тоҷикистони азиз гулгулшукуфон бошад. дар ин ҷо азизони дил, барномаи имрӯзаи маҳорат ҳусни хотима мегирад. дар фарҷом боз ҳам хотиррасон шуданӣ ҳастам ки сарпарасти кулли барномаи мазкур ин ширкати Сафа мебошад. ширкати Сафа ки ҳамаи маҳсулотҳояшро бо сифати аъло, нархҳои дастрас пешкаши шумо мизоҷон мегардонад. аз маҳсулотҳои хуштаъмкунандаи ин ширкат ҳатман истифода буда таомҳои худро лазизу хуштаъм гардонед. ҳамкори барнома бошад Ideal Electrolux аст. шумо метавонед албатта катбонувони чирадаст бо истифода аз таҷҳизотҳои ширкати Ideal кори худро осон гардонед. азизони дил, бояд як чизро қайд намоям ки ширкати Ideal Electrolux барои бонувони чирадасти мо озмуни бурднокро раҳандозӣ кардааст. шумо ба ин озмун ҳатман иштирок карда соҳиби чунин таҷҳизотҳои замонавӣ аз ширкати Ideal
Electrolux гардед. пас шумо арзандаи ин гуна таҷҳизотҳо ҳастед. бинандаҳои азиз, инҷо бошад барномаи имрӯзаи маҳорат ҳусни анҷом мегирад. То барномаҳои дигар дар амони худо бошед. хайр.